мардак занша таъна мекардааст ки мана зани думбадор мефорад, ту думба надорӣ. хуб барои ин хел мардҳо гуфтанӣ ҳастам ки шуморо бисёр чизҳо мефора. хуб чаро пеш аз ин ки шумо ҳамсаратона никоҳ бикунед ҳамин хел эътирозо намекарде. яъне шумо ҳамсаратона пешаи никоҳ кардан диде маъқул карде ки ба никоҳи ӯ розигӣ додеву масалан ӯра ҳамчун ҳамсар шумо дар никоҳ қабул карде. пас ин чӣ эътирозае ки мегӣ мана зани думбадор мефора, ту думба надорӣ. пас тра рафторш маъқул аст, рафтори хуб дора, муомилаи хуб дора, хидматта мекуна, пас ту ҳаққи эътирозкунӣ надорӣ, бигӯй ки ту думба надорӣ, мана зани думбадор мефора. нафси бади ту бисёр чизҳоро мехоҳа. пас чаро пеш аз никоҳ ҳамин хел эътирозо накардӣ? пеш аз масалан никоҳ намефориду никоҳш намекардӣ.